ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, мегузарем ба якум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Сарё Видашт меган. 8 сотиқ замина, 5 дар хона, 1 коридор, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, оғил, баня, хулоса дӯстони азиз ҳама чӣ дорад. нашоди оби светаш проблема нестай. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. хона ремонтҳои замонавӣ. хулоса дӯстони азиз, дар нархаш арзанда, нархша 300 000 сомон мега. шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, ҳоҷатхона, ошхона, оғил, баня бо тамоми шароитҳои дӯстони азиз ҳастай. оби свети 24 соата ҳастай. нархаш 300 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, хонаи арзон бо нархи дастрас мебошад. хона дӯстони азиз, мақсад ки бо нархаш арзанда, 8 сотиқ замина, 5 дар хона, 1 коридори дароз ҳам дорад. оғил ҳам дорад барои одамое ки мисол чорво дошта бошанд. марҳамат кунед, хонаи арзон 300 000 сомонӣ. касоне ки агар аз номи канали мо дӯстон гап занад, иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед. ҳоли дӯстони азиз, мисол даруни хона медонем, фақат ана берунша камера кардага медорем. баъд даруни хона дӯстони азиз тамошо мекунед. иншоалло ки ҳамаша ана бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки хонаи хубай. номерҳои ватсапаш мондагия, номерҳои дастиш. касоне ки харори конкрет мебошед дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш 971 11 11 21. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарё Ободиш меган. д дар хонаи хулоса 4 сотиқ заминай, хона ремонтҳои нав кардагия. ана ватсапаш мондагия, нархи хонара 219 000 сомон мега ки боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Душанбе ё ин ки аз ноҳияи Фирдавсӣ хонахар бошед, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар хона 4 сотиқ заминай. нархи хонара 219 000 сомон мега, боз муомилаи хубам дорад. телефони барои мост, номерҳои ватсапаш 999 39 21. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. хонаи фурӯшӣ дар Держинский район, посёлок Мишево. хона иборат аст аз 22 сотиқ замин, 2 дар хона, коридор, пешайвон. бародарое ки дар ҳақиқатан мехоҳанд хона бигиранд, метавонанд ки ба рақамҳои болои экран буда занг бизананд. нархи хонара соҳиби худи хона 630 мегӯяд. бо метавонед ки муомила кунед. шахсое ки такроран гуфта мешавад ки дар ҳақиқатан мехоҳад хона бигиранд, хона бихаранд, метавонед ки занг бизанед. ба шумо хариду фурӯши бобарор худованд ҳар ду тараф баракат биёвед.
шахсое ки дар квартираҳои хурд я хонага духонага зиндагӣ кардан наметавонад бо ҳамроҳии кӯдакошон, махсусан ҳамин хона барои ҳамон шахсҳо аст. дашти саҳрои васеъ, агароти калон бихоҳад govу моланим карда метавонад. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки қурғонтепа, деҳаи панҷум. дар хонаи хулоса дӯстони азиз, дидесен хай дар кадом шароити хона бо ҳама шароитош фурӯхта мешавад. бо хишти лои бардоштагиай дарахтҳои мевадиҳанда дорад. нархша 175 000 сом мегардад. дар хона 8 сотик замин, ҳоҷатхона, ҳаммом дӯстони азиз мисол дорад. ва курси имза бигирем 1 471 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат дӯстон, дар заминаш мисол ришқа кордагай, кадме ки чорво мисол дошта бошед, гову гусала, метавонед аз ришқа мисол таъмин кунед. номери ватсапаш мондагай, марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати деҳоти ҷӯянкорон, деҳаи ҷавонӣ. 4 дар хона, хулоса дӯстони азиз, 4 тарафи хона бо семиблок бардоштагиай маҳкамай, 4 дар хона, 4 сотик замин, ҳаммом, ҳоҷатхона, хулоса ҳама шароитош ҳастанд. нархи хонара 380 000 сом мегардад. дарвозаҳои замонавӣ, 4 тарафи хона бо семиблок маҳкам. ба курси имза бигирен дӯстони азиз, 3 195 000 рубли русӣ мешавад. номерҳои ватсапаш мондагиай 014 97 60 60. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. лайкро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. эълон ба хурду калон. озема омадесан, гӯш кардесен шербачо. ватсаи мо барои реклама кардан хона, мошин, замин, квартира, трактор, камаз, хулоса чизе ки доред дӯстони азиз, марҳамат кунед дар ватсаи мо 911 32 43 44. равон ки мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. даромади шербача аввал лайка биза ва подписатсия кунед, зангулача давсевон. иншоалло ки мо дар видеои оянда чӣ хеле ки мошин мехоҳед ё ки хона мехоҳед реклама мекунем. раҳмат барои дастгирдон. видеоро идома медиҳем. ва дӯстони азиз, шашумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, гардиши чойхона, маҳаллаи радиостансияш меган. радиостансия масоҳати замини хона 3 сотиқ аст ва 4 дар хона иборат мебошад. дар ҳавлаи кухнӣ, газхона, ҳоҷатхона ва ба ҳама чизу чорааш хади фурӯхта мешавад. кондитсионер дорад, телевизор дорад, як холодильник, як стиральная машина, хулоса як хона бо барқу доимӣ таъмин мебошад. дар маҳалла мактаб, садик, поликлиника мебошад. то дари хонара асфалт кардагӣ ҳастад. дӯстони азиз, маълумоти бештар тариқи телефон, номерҳои ватсапаш нархша 650 000 сом мегирад. ба курси имза бигирем 5 466 000 рубли русӣ мегирад. вариантҳои алишем ҳастай ба ягон новостройкае ки мисол коробка бошад, дар шаҳри душанбе қарор доштагӣ бошад. марҳамат кунед дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳатай нархи мира 650 000 сом мегирад ки бо савдои хуб мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтум хонаи фурӯши мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, шаҳраки ганҷи ободиш меган. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона, як калидор, ҳамоми дарунӣ ва берунӣ ҳам дорад. ошхона дар берунай ва дарахтҳо мевадиҳанда дорад ва боз як иншооти дигар, нотамоми дигарам ҳастай. иборат аз 3 хона 13 ба 85 мебошад. дӯстони азиз, об свет кондитсионер дорад, об светам ҳастай, постоянно кондитсионер термикс дорад, срочный фурӯшиай. нархша дӯстони азиз 400 000 сом мегӯяд ки бо савдои хуб мешавад.
با کورس 16 بگیریم 3 میلیون 363 هزار روبل روسی میشود. کورس 16 118 سومن 50 درهم دوستان عزیز. نویسنده انشالله باز معامله خوبم دارد. номерҳои ватсапаш мондагӣ занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Сино. 5 дар хонаҳа 6 сотиқ заминай дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Сино. нарша дӯстони азиз 220 000 сомон меяд ки боз камтараки дигар савдо дорад. хона хулоса 5 дара дӯстони азиз. дидестен хай дар чӣ ҳолате дар видео дидестенша. ба курси имрӯза 1 миллион 845 000 рубли руси мешавад. телефона барои тамос номерҳои дастии соҳибаш мондагӣ 985 18 33 15. марҳамат кунед дар ноҳияи Восеъ касоне ки дар комментария нависег буд занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам подписия фаромӯш накунед ва меҳнатро қадрдонӣ кунед. иншоалло ки ҳамин хеле навори беҳтарина ҳама рӯза бар шумо пешкаш мекунем. раҳмати калом барои дастгирдон. видеоро давом медиҳем. дӯстони азиз, даҳумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Панҷ, кӯчаи Қумсоиш мегӯянд. ҳавлии фурӯшӣ 9 сотиқ замина иборат буда аз 3 дар хона, ошхона, кладовка, гараж, ҳаммом, оғилхона, навес иборат буда дар райони Панҷ, ҷамоати намуна, деҳаи Қумсой, участкаи Д паграниш. нархи хонара дӯстони азиз 240 000 сомон мега. марҳамат кунед, дарвоза ҳам дорад. хулоса ошхона, ҳама чиз бо тамоми шароитот астай. ана ба курси имрӯза 2 миллион 10 000 рубли руси мешавад. дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш мондагӣ касоне ки дар федератсия раста бошад, хона кофтиса бошад, марҳамат кунед 974 93 17 17 номерҳои ватсапшанд занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписия накунед. рости гап 82% бе подписия тамошо мекунед ва дар комментар менависед ки акай насиндаҷа илтимос хонаҳои арзона ба навор бигӣ. мо хонаҳои арзона дӯстон вақте ки ба навор мегирем, мисол подписия кай нестен, баъд мегӯем ки акай насиндаҷа илтимос ки хонаи арзона ба навор бигӣ. подписия накунед, лайкҳоро бизанед. вақте ки мо навор партофтем ба шумо сабшени меравад. дӯстони азиз, марҳамат кунед. як хонаи арзонак хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Савхо, дар хона 4 сотиқи заминай. нарша дӯстони азиз 200 000 сомон ба курси имрӯза 1 миллион 672 000 рубли руси мешавад. марҳамат кунед 938 14 44 84 занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, 11-умин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромид, 3 дар хона. хулоса аз дарвозаи Ромид 15 километр дур мебошад ҳамин хона. 3 дар хона дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, нашоди обусфеда ҳамаш 100%. нархша 250 000 сомон мега. ба курси имрӯза 2 миллион 91 000 рубли руси мешавад. подвал, ҳоҷатхона, ванна ҳам дорад. иваз карда мешавад ба мошини майда қади. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки мошин дошта бошед, мисол мехоҳед ки ба хона иваз кунед, ина дӯстони азиз ҳамаш мисол ремонтҳои замонавӣ. 3 дар хона, 6 сотиқа заминай дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. иваз ба мошини майда, подвал, ҳоҷатхона, ванна ҳам дорад. телефона барои тамос номерҳои дастишанд 980 03 70 70. ина дидестен хай дӯстони азиз, ремонтҳои хона чӣ хел ҳастанд, дар сурат маълумай. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 12-умин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, кӯчаи МЧС Ягӯш мегӯянд. 3 дар хонаи хулоса 6 сотиқа замин, нархша 230 000 сомонӣ мега. ба курси имрӯза бигирем, ба курси рубли русӣ 1 миллион 923 000 рубли русӣ мешавад. телефона барои тамос номерҳои дастии соҳибшон 985 61 71 78. дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас намоед. ва касоне ки ҳамин видеомо то охир тамошо карданд, 5 плюс монед ва ҳамин смайлика дар комментария бинависед. раҳмати калом барои дастгирдон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.